Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Ҳозир дар кӯчаҳои шаҳр ина истироҳат дорем, тамошо дорем. Ки боша? Иҷа биё, иҷа биё, иҷа биё, иҷа биё, иҷа биё. Ала диди, кира дидем. Ассалому алайкум, Иброҳим. Чихе, ҳоҷи, чихе? И чия, чӣ гирифтӣ? Мара, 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 мара. Худо че нихта ку? Хай, подписчикои моро ассалому алайкум канем. Ассалому алайкум. Қурбон Нигматов, канали Қурбон Нигматов. Ба кино. Ба кино. Насиб бошо, рӯзои наздик якҷоя чӣ мекунем? Як саҳнаи нав пешкаши мухлисо мекунем. Худо ка, худо ка, гарм гарм, гармо гарм, гарм гарм. Теҷа, худо ка, худо ка, теҷа, иҷа биё, ҳоҷи, ҳоҷи, мара нигоҳ, иҷа биё, иҷа биё, ҳоҷи, иҷа биё. Ина диде, даг ҷоба қаб кардамса, ина ҷои худохӯриша бинигар кунем. Тоқа як галсама да тоқи. Давай, иште том. Ба шумо билетҳои арзон лозим бошад, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Тез, тез кун, тез, тез кун. Тез, тез кардесам ку, ҳамин мекунам. Озир қоқ мешава. Қоқ меша? Хай, бо об мерезем, шо қоқ намеши. Бас несайта? Не. Мерасате? Ай, куҷо мерасад? Ду тағора либос дорум. Либос мешӯӣ? Ман хиёлам хита мешӯӣ. Ман барвақт шуштум хидмат. Яке бо об дар кор шид, худат азоб накашӣ, а майли, и хеле накунӣ, туда мумкин неста, арӯси нави ку. Биё, файрод ку, ман худам мекунам, майли. Яке дар кор шиди, ман хони дирангӣ даем, а хони дирангӣ. Э, оча, э, оча, не, ҳечи не. Оча беридай. Э, медони чӣ? Чӣ? Ҳоли хайба, ман сатила мебарам худам. Э, туи мона чанд каши? Як моҳ шид. Як моҳ ши? Бешухӣ? Медони, ҳамеша ту саҳар як чиро фикр кардам ман. Чиро фикр кардӣ? Ҳамин гуфтум, дар оянда худмон, масалан, соҳиби чанд фарзанд мешавем, гуфтум да, пешакӣ чӣ хела як гуфтум, пурсем бо. Хидмон соҳиби се фарзанд мешем. Ву, ай куҷо фаҳмидӣ, ки худмон соҳиби се гудак мешавем? Оли ай хонаи очам се гудак ма меёрум.